салом дӯстони азиз, худо нигаҳбонтон бошад. Дар Самарский област город Сизран як коргар дар бораи фарқ надорад, духтар аст, бача, яъне ки шахсе ки шаурмаро метавонад маоши хуб, ҷойи хоб, яъне ки плюс ин чие мекунанд, хурду хӯрок ҳамаш таъмин мекунанд иншоалло. маоши хуб, ростӣ гуфтам фаромӯш кардам. қачон ҳамсоҳбат чӣ дар кадаме хоҳиш мекунам кори шаурмаро метавонад профессионале ҳамаи занг бизана. қачон суҳбат кунад, ина ман дар рӯи экран рақамашона мемонам, шаҳршона мемонам. фақат шахсе ки шаурмаро метавонад ба шароитҳои хуб, ба ҷойи хоби хуб, ба хурду хӯроки хуб таъмин мекунанд. як нафар дар кор. видеоро мақсад хоҳиш мекунам кадме ки агар ки бидуни хештовортон ки амитари кор мекунад паҳнш кунед то бубинад. худованд ҳифзтон кунад. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таъала ва баракатуҳ.